Сифати корҳои сохтмонӣ, бехатарӣ ва ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ будани бинои иншоот ин кафолати бехатарӣ ва роҳатиро барои мардумон таъмин мекунад. Салом арз мекунем тамошобинони азиз, пешниҳоди шумост барномаи навбатии меъмор. Дар ин барнома дар хусуси як қатор биноҳои истиқоматии баландошёна, ки айни ҳол дар арафаи бунёд қарор доранд, ба шумо маълумот медиҳем. Кадом мушкилиҳо барои мардум нигаронкунанда ҳастанд ва биноҳои баландошёнаи истиқоматии бунёдшаванда дорои кадом норасоиҳо аст ва мушкилиҳои мардумро бештар ба вуҷуд меорад. Мо айни ҳол қарор дорем дар яке аз биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ, ки дар шаҳри Душанбе воқеъ аст ва айни ҳол корҳои бунёдкорию созандагӣ дар он идома дорад. Моро ҳамроҳ бошед, дар хусуси дигар ҷузъиётҳо ба шумо муфассал хоҳем гуфт. Дар асоси меъёру қоидаҳои шаҳрсозии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамаи биною иншооти иҷтимоие, ки барои бунёд кардан ба нақша гирифта мешаванд, ҳангоми корҳои лоиҳакашӣ ва таҳрезӣ дар онҳо ба инобат гирифтани як қатор функсия ва талабот ҳатмӣ мебошад. Мутахассисони соҳа таъкид мекунанд, ки имрӯз лоиҳаи дилхоҳ бинои иншоот пешакӣ коркард шуда, аз назорати чанд ниҳоди дахлдор мегузарад ва баъди бартараф кардани мушкилоту норасоиҳо аз ҷониби шахси масъул пас он ба оғози корҳои сохтмонии он иҷоза дода мешавад. Нуқтаи муҳимро бояд қайд кард, ки албатта дар лоиҳаи бисёре аз иншооти гуногунтаинот талаботи асосӣ вуҷуд доранд, вале масъулони ширкатҳои сохтмонӣ баъзе аз талаботро ҳангоми корҳои сохтмонӣ сарфи назар мекунанд, ки дар оянда барои мардум мушкилиҳоро ба вуҷуд меоранд. Барои муайян кардани он ки иншооти бунёдшавандаи ҷумҳурӣ пурра аз рӯи лоиҳаҳои тартиб додашуда корро ба роҳ мемонанд ё не, мутахассисони хадамоти назорати давлатии меъморӣ ва сохтмон ба ин мақсад назорати корро ба дӯш доранд. Хонасозон ҳамавақт мо фаҳмонда додаем, ки танҳо дар сурати аз тарафи комиссияи давлатӣ қабул ба истифода дода шудани бино дар ҳамон ҳолат метавонанд зиндагӣ кунанд. Аз тарафи нозирони хадамоти назорати давлатии меъморӣ дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ назорат дар ҳамаи самти сохтмон ва иншоотҳо ҳамавақт бурда мешавад. Айни ҳол дар гурӯҳи назоратӣ назоратчиёни шаҳри Душанбе дар 4 ноҳия, дар минтақаи Бохтар, минтақаи Кӯлоб, минтақаи Суғд, минтақаи Рашт, ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва вилояти мухтори Бадахшон амал мекунад. Хусусан биноҳое, ки дар маркази пойтахт сохта мешаванд, тибқи меъёрҳои шаҳрсозӣ мавҷуд доштани муҳимтарин талабот ба онҳо хос аст. Дар натиҷаи назорати мутахассисон дар як қатор биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ, маъмурӣ, муассисаҳои таълимӣ, кӯдакистон, марказҳои саломатӣ дар шаҳри Душанбе муайян гардид, ки корҳои сохтмонӣ то кадом андоза аз рӯи лоиҳа идома доранд. Масалан, дар кӯчаи Мирзо Турсунзодаи ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе бинои истиқоматӣ иборат аз 25 ошёна бо ҷойгиршавии 2 таваққуфгоҳ дар ошёнаи якуму дуюми зеризаминии бино, марказҳои савдою хизматрасонӣ дар ошёнаи сеюм то панҷум ва ошёнаҳои боқимонда барои манзилҳои истиқоматӣ пешбинӣ шудаанд. Бинои истиқоматии баландошёна бо ҷойгиршавии савдою хизматрасонӣ дар 3 ошёнаи аввал ва таваққуфгоҳи нақлиётии автомобилӣ дар таҳхонаи он. Ин бино воқеъ дар гузаргоҳи кӯчаи якуми Мирзо Турсунзода 10А ҷойгир мебошад. Намои зоҳирии бино аз фибробетон иборат буда, ҳамаи корҳое, ки дар фибробетон иҷро карда мешавад, ҳамаш аз маҳсулотҳои ватанӣ истифода мешавад. Дар намои зоҳирии ин бино нақшу нигори миллии худамон ба нақша гирифта шудааст. Бинои мазкур аз 5 лифт иборат буда, як лифти он хизматрасон мебошад, 2 лифти барои истиқоматкунандагон ва 2 лифти дигар барои боркашӣ. Тибқи нақшаи кашидаи худамон соли 2023 моҳи феврал ба анҷом мерасад ва ба истифода супорида мешавад. Сохтмончиён дар айни ҳол корҳои монолитӣ ва корҳои гузаронидани хатҳои баландшиддат, ноқилҳо ва обу кӯрез машғуланд. Сохтмончиёни бинои мазкур ҳама сохтмончиёни маҳаллӣ ҳастанд, ки дар ин бино ҷойи корӣ бо 100 адад ҷойи корӣ таъмин карда шудааст. Ёдовар мешавем, ки бинои баландошёнаи истиқоматӣ дар масоҳати 3,7 гектар бунёд мегардад, ки дар ин мавзеъ инчунин майдони гаштугузор ва истироҳат барои сокинон, майдончаи варзишӣ, таваққуфгоҳи рӯизаминӣ барномарезӣ шудаанд. Симо ва шакли биноҳо низ метавонанд муаррифгари фарҳанг ва тамаддуни халқу миллат бошанд. Аз ин рӯ аз меъморону бинокорон талаб карда мешавад, ки ҳангоми лоиҳакашӣ ва иҷрои амалҳои сохтмонӣ аз унсурҳои меъмории миллӣ ба кор баранд. Мавқеи ҷойгиршавии бино пеш аз ҳама дар ҷои аввал меистад. Он дар навбати аввал бояд барои мардум дастрас бошад ва дар атрофи он иншооти ёрирасон аз қабили таваққуфгоҳ, майдончаи варзишӣ, боғча, бунгоҳҳои тиббӣ, муассисаҳои таълимӣ ба назар гирифта шавад. Зеро таҷриба нишон додааст, ки бидуни иншооти номбурда шароити дурусти зиндагиро дар чунин иншоот пайдо кардан мумкин нест. Дар ҳудуди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе 80 бинову иншоотҳои таъиноташ гуногун фаъолият доранд, ки аз он ҷумла таъиноташон бинои маъмурӣ, бинои бисёрфунксионалӣ, бинои таълимӣ, бинои беморхона, биноҳои истиқоматии баландошёна мебошанд. Бояд қайд намуд, ки дар баъзан ҳолатҳо камбудиҳои назаррас ошкор карда мешаванд аз тарафи нозирони хадамоти давлатии меъморӣ ва сохтмонӣ. Ҳамзамон назорат гузаронида барои бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад. Ҳамзамон барои чораҷӯӣ протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода мешавад. Ҳар як лоиҳакаш бояд пеш аз лоиҳакашӣ чорта талабота ба инобат гирад. Ин якум талабот талаботи функсионалӣ, дуюм талабот талаботи техникию технологӣ, сеюм талабот талаботи меъморию бадеӣ, чорум талабот талаботи иқтисодӣ мебошад. Ба талаботи функсионалӣ ҳамин дохил мешавад, ки ҳамон бино чӣ функсияро иҷро мекунад. Бино ё бинои истиқоматӣ мешаванд, ҷамъиятӣ мешаванд, бинои саноатӣ мешаванд. Ҳамон вобаста ба талабот чӣ функсияро иҷро мекунад гуфтанд, ҳамина дар назар доранд. Талаботи техникию технологиш бошад, ба ин талабот дохил мешаванд ҳамон раванди ҳамин техникаву технологии кунунии ҳамон бино ва дар шароити мақсад ба замонавӣ мутобиқ кардани ҳамон бино ва ба талаботи меъморӣ дохил мешавад. Намои бинои истиқоматӣ аз намои бинои саноатӣ фарқкунанда мебошанд. Аз ҷиҳати ранг бошад, аз ҷиҳати намо, тарҳ аз якдигар бо куллӣ фарқ менамоянд. Ва талаботи иқтисодиш бошад, ба ин талабот дохил мешавад. Ҳар як лоиҳакаш бояд лоиҳакашӣ кунад. Дар ҳамин давом бояд вай талаботи иқтисодиро ба инобат гирад, ки нархаш барои одамон дастрас бошад. Сохтмони ду бинои истиқоматии баландошёна бо ҷойгир намудани маркази савдою хизматрасонӣ, муассисаи томактабӣ дар ду ошёнаи аввал ва таваққуфгоҳи автомобилӣ дар таҳхонаи онҳо воқеъ дар кӯчаи Маяковский 42 ноҳияи Синои шаҳри Душанбе аз ҷумлаи биноҳоест, ки талаботи имрӯзаи шаҳрдорӣ дар он нигаронида шудааст. Ҳоло бинокорон ба иҷрои корҳои сохтмонӣ машғуланд. Дар иншооти мазкур қисми ками кор боқӣ мондааст. Ба иттилои масъулин, иншооти мазкур пас аз чанд моҳе мавриди истифода қарор дода мешавад ва барои сокинони он шароити арзандаи зиндагӣ фароҳам оварда хоҳад шуд. Назорати корҳои сохтмониро мо бевосита дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ба уҳда дорем. Албатта, ҳамин нуқтаро қайд кардан лозим аст, ки ҳамаи иншоотҳои сохташаванда дар асоси лоиҳаҳои тасдиқшуда, ки онҳо дорои хулосаи мусбии экспертиза мебошанд, ба роҳ монда мешавад ва назорати иҷроиши ин самт аз тарафи нозирони хадамоти мо ба роҳ монда мешавад. Бояд қайд кард, ки дар 2-3 соли охир ин анъана қариб ки аз байн рафтааст. Ҳозир нисбат ба пештар сохтмончиён ба ҷиҳати лоиҳавии иншооти сохташаванда аҳамияти ҷиддӣ медиҳанд. Агар пештар ҳамин то 30-40% ташкил медод вайрон кардани нишондодҳои лоиҳа, ҳозир қариб 5-6% хело кам ба назар мерасад. То имрӯз аз тарафи нозирони мо дар 76 иншооти ноҳияи Сино назорат бурда мешавад, ки аз ин 7 иншоотҳои муассисаҳои таҳсилӣ ва ҷамъулҷамъ дар 57-таи дигар биноҳои истиқоматӣ мебошанд. Бояд қайд кард, ки дар ҳозира бисёри биноҳои истиқоматӣ ошёнаҳои аввалу дуюм ҳамчун бо марказҳои савдову хизматрасонӣ, боғчаҳои томактабӣ истифода бурда мешаванд. Ошёнаҳои аввал, ки ин ҳам саъди хизматрасониро ба аҳолӣ хело хуб. Дар кӯчаи Шота Руставели ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Экопласт бунёди бинои баландошёнаи истиқоматиро ба роҳ мондааст, ки он дар оянда барои истиқомат ва зиндагии шаҳрвандон ба назар гирифта шудааст. Чӣ гунае аз таъкурсии бино маълум мешавад, таъкурсии он тавассути 113 мехсутун бо дарозии 27 метрӣ сохта шудааст, ки он ба устувории бино кафолат медиҳад. Ин бино 2021 моҳи феврал оғоз шуд сохтмон. Дар ин ҷо хонаи истиқоматӣ маҳаллӣ ҷой гирондаштагӣ буд. Ино мо гирифта дар ҳозиразамон, яъне сохтмони ҳозиразамон ҳамин минтақаи ҳамин шаҳрро обод кардани ҳастем. Тибқи лоиҳа бинои сохтмонӣ, ки ҳозир дида истодаем, аз ду қисм иборат аст. Қисми А 14 ошёна, қисми Б 16 ошёна. Дар таҳхона таваққуфгоҳи автомобилӣ. Раванди кори сохтмонӣ беҳад ба тартиб баро монда шудааст. Коргарон аз шабу рӯз агар ба назар гирем, 60 коргар кор мекунад. Коргари ҳамаш маҳаллӣ ҷумҳурии худамон бошад. Ба маош сари вақт таъмин ҳастанд, бо хӯрок таъмин ҳастанд. Ёдовар мешавем, ки дар мавзеи мазкур пештар хонаҳои заминии кӯҳнаю хатарбор мавқеъ доштанд ва бо бартараф кардани онҳо бинои мазкур қомат афрохтааст. Биноҳои истиқоматии баландошонаро мо барои чӣ месозем? Барои самаранок истифода бурдани замин. Лекин бо вуҷуди он бошад, мо инфрасохторе, ки барои ин биноҳои баландошона зарур аст, яъне қитъаҳои заминӣ барои истодани мошин, барои бозии кӯдакон, барои истироҳати калонсолон, қитъаҳои коммуналии ҳамин биноҳои истиқоматӣ, ин чиз бисёр вақт фаромӯш карда мешавад, зеро ки аз ин масоҳатҳо ҳамин инвестор маблағ ситонида наметавонад. Барои ҳамин аксарияти биноҳои истиқоматӣ бо гӯё хизматрасониро ба минтақаи зист наздик мебиёрем, бо ҳамин мақсад дар ошонаҳои 1, 2, 3 он муассисаҳои ҷамъиятӣ ҷойгир мекунанд. Ин муассисаҳои савдо, хӯроки умумӣ, хизматрасонии маишӣ. Лекин ҳамаи ин инфрасохторе, ки ба зист он қадарам зарур нест, вай талаботи худашро дорад. Дар баробари функсияҳои замонавии бино, инчунин дар гирду атрофи он майдончаҳои варзишӣ, таваққуфгоҳи нақлиёт ва дигар шароити муосир бунёд мешаванд. Лоиҳаи бино бо дар назардошти дастрасии сокинон ба тамоми инфрасохтор таҳрезӣ гаштааст. Тибқи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ сохтмони мо айни замон идома дода истодааст. Чӣ хел ки шумо дидед, бо сифати баланд сохтмон рафта истодааст. Баландии ошёнаи биномо блоки А аз 14 ошёна мебошад, блоки Б аз 16 ошёна мебошад. Дар блоки Б маркази савдо ҷойгир шудааст. Мувофиқи нақшаи гирифташуда то анҷоми соли 2022 тамоми корҳои сохтмониро ба анҷом мерасонем. Ҳамин гуна назорати масъулини соҳа барои беҳтар кардани кор басо муфид хоҳад буд, зеро дар доираи назорат камбудиҳо ошкор ва барои рафъи он тавсия ва пешниҳоди мушаххас дода мешавад. Сифати иҷрои корҳои сохтмонию васлгарӣ, конструксия ва маснуоти биноҳо пайваста зери назорат қарор мегирад. Аз натиҷаи муқоисаи биноҳои баландошёнаи дар кишварҳои гуногун сохташуда маълум мегардад, ки масъалаҳои меъморӣ ба нақшагирӣ асосан аз рӯи баландии бино муайян карда мешавад. Ба инобат гирифтани шароити табиии минтақаи сохтмон, фаъолияти сейсмикӣ, шароити муҳандисию геологӣ, таъсири атмосфера аҳамияти аввалиндараҷа дорад.